ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат, сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо мо рекунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хоб дар имрӯза навор аст мошинои советски ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва Daewoo Nexi бо нархи бениҳоят арзон ва мерседисҳои объёмни простой бо нархҳои арзон ҳам ҳастанд ва Opel Vectra ва Hyundai Staris ва дигар намуд мошино ки ҳамашон бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 168 сомонӣ. навор асар мекунем. марамат рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка пол американка соли барои 6 1997 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. объём мотораш мега 1.8 литри объём ния, коробкаш механика сайзтари мошин мега беҳтарина. мошин мега ай вагон мега дуюм даст гаштага мега, яъне ки ай бад ай вагони дуюм даст гаштага мега соҳибшон. мотор беҳтарин, кондитсионер, люк, электропакет, балон ҳолати корида, хоб кондитсионер, аккумулятораш пачка, масъалан мега нав алиш кардагӣ. опшин мошинча мега нахадва беҳтарина. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар лаби роҳи Душанбе Қурғанда қарор дорад. аз роҳи калон мега 500 метр, яъне дарунтар. опшин дар ноҳияи Хуросонда қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то ахири моҳи июл мега соҳиб, яъне ки июлда ахирошда буд мешавад. опшин ҳамаи мошина расходош кардаги аст, ягон расход надорад. электропакет, кондитсионер, аккумулятори нав, мотор, люк ҳамаш 100%. хоб дастфирӯшон мега фурӯхта мешавад бо нархи 47000 сомонӣ, дӯстони азиз, ки боз арзонтара мешавад. хоб ҳастай рақамҳои Россия аст, позитсияни кор мекунад ва дар рақамҳошонам имо WhatsApp пайваст дорад. боз такрор мекунем, нархи мошин 47 одамони кан кардан харидор боша арзонтара мешавад. ин ҳамин номерои Россия позитсияни кор мекунад, дар рақамҳош имо WhatsApp пайваст дорад. мошинчаи хуба дуюм одам да гаштага ай дастатен марамат занг занед. лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навора подписаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra B аст ки Opel дути соли бароиша, не ки нагуфтиянд чанде, аниқ ки намедонам, мумкин 97 98 99 намедонанд, яъне ки аниқша нагуфтиянд. суди чориш мегад бензин газ, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техника. нархи мошин дӯстони азиз бениҳоят арзон. дута электропакет дорад, краскаш мегад сӯхтага, балон миёна ва аккумуляторша мегад, яъне слабия мегад, хай аккумулятор мегирем. хоб мошин 4 диска 4 балонои простой, нархи мошин 12000 сомонӣ аст ки боз камтар дига мегад арзон мекунем. срочно сум дар кора ки дар ихи нархи Opel дути вообще намеёбем. хай камтар расход дошта, мисол мекунем 1000 сум дар расход, мошинча мега 100%. опшин хелаки дасти як одамда гаштагӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ ва чӣ хеле ки нархша гуфтум 12000 сомонӣ боз арзона мешавад. ин ҳами номерои Россияшон аст ки позитсияни кор мекунад ва дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст дорам. номерои Россия, дӯстони азиз, ки мошинча хоҳи ҳолати средня, не ки нахадоа. ду электропакет, краскаш мисол лахш тухтага, балон миёна, аккумуляторшам слабия. 12000 сомонӣ аст ки ихи нархда вообще намеёд. марамат бо хай тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. мошинча бениҳоят арзон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. дӯстони азиз, ногуфта набудад ки агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат мо рекламада мегузорем. дар WhatsApp имо суратша ва маълумотша рӯй кунед. аз шумо хоҳиш лайкотона гузорӣ фаромӯш накунед ва силкаи навора подписаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бояд таги аст мошинои советски аст ки ВАЗ 21015 светои серебристи. хоб соли барои 6 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотор 1.5 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, салон тоза, 4 дискаҳои худа, 4 та балонаи дар ҳолати корӣ. мошинча мега нахадай, хай камбудиша нагуфтиянд, нашод пусидагӣ хадавой ва ҳуҷҷатош ягон маълумот ягон чӣ гуфтагӣ нест. хай кадометон ки мехарен
қатчон алоқа кунед. Балон обшим 100%. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ. боз арзонтар мешавад. Бисёри бад нехай арзон мекунем мега соҳибшон. хоб ин ҳамин рақамошо 918 аст кор мекунад. кадомитон ки харидори конкретан бошен аз ҳамин рақамо дигар маълумотша мегирен. мошинча 10500 сомонӣ дар шаҳри Бухтар. агар имконият бошад навори моро через программаи VPN тамошо кунем, барое ки мода хеле муҳим аст. агар ки имконият бошад дӯстони азиз аз Play Market ҳамин программаи VPN мисол скачат карда баъд навори моро тамошо кунед. хеле кори хуб мешавед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. чора мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Opel Vectra аст ки соли барои 1993 аст ки судишориш мегӯяд бензини холӣ. абё мотор 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай краска шуда аст, краска намекунед, балоношам ҳолати кор дорад, салоншам тоза, ҳуҷҷат мегӯяд тамом шуда, ҳуҷҷат мекунед. мошин мегӯяд 100% нахабда меравад мебиёяд. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак ва фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ. кадоме ки конкретна харидор аст арзон мешавад. мумкин 10000 да мумкин 11000 мумкин ҳам қадар мумкин тиянтона хай маълумоти бештарша мегирем. чӣ хеле гуфтам мошин дар шаҳри Норак 14000 сомонӣ 93 сол хай сайсаниш соз буда. як ҳуҷҷат мекунӣ, фақат мегири газ метӣ. рақамошон тисер марамат бештар маълумото аз соҳибашон. дӯстони азиз, кадом намуди мошиное ки ба шумо ки лозим бошад ки нависед дар комментар. агар ки мо ёфтем якум шуда дар шумо видео карда пешкаш мекунем. дар комментар кадом соли мошин, кадом мисол номи мошин, аз кадом территория нависта монен, мо хонда дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар ёфтем албатта пешкаш кунем, наёфтем хай бо сабр мекунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка соли барои 1994 аст ки бензинга сардаш кор мекунад. абё мотораш 2 литр, коробкааш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду мошинча обши 100% ягон камбудиша нагуфтиян. мошинчаро ба фикри ма ранги объёмни кадаги аст дӯстони азиз, хай бо бештар маълумотша мегирин. 4 та балон 80%, 4 диска, салон тоза, 4 та электропакет, магнитофон обшим. инам хеле радну краскаш намедонам сиёҳ асфалт не, инам хеле ки мошинча мегӯяд находа ягон камбудиша нагуфтиян. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ. хай чӣ хеле ки гуфтам дар наворои пешина боз мегӯм ки мисол кадом мошине ки шумо мехарен боз занг занед арзон мешавад. мисол 40000 сомонӣ мегӯяд одамоне ки наличӣ мехарад арзон ва савдо мешавад. ака чанд қа арзон мекунад мека инаша вобаста айхтор ва одами фурӯшанда мекунад ки қатишон чӣ хел шумо муомила ва савдо мекунед. рақамошон мегафон мошинча 100% маромад ай даст натиен, фақат дастгирӣ кунед, лайкотона фаромӯш накунед, гузорен навора падеса кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Hyundai Starex аст ки мошинаи мусофиркаш соли барои 2001 сол ки сӯзишвориш дизел. абё мотор 2 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд тоза ҳака мегӯяд мотор беҳтарин, коробка 100%, хадавои нав кадаги, балон мегӯяд 80%, 4 диска, электропакет, ҳуҷҷатош буд неки якта рамкаи тарафи шофёр мегӯяд варид дорад, як донаш мегӯяд ба хайра мегӯяд варид камтар дорад мегӯяд, исш дигаамаш 100%. варид кадаги мегӯяд дига ягон 100% мегӯяд, ягон мисол ҳеҷ чидаги нест. хай салоншам тоза, скамекомаш қоидави, мошин мегӯяд ҳама ҷош 100%. главни мотор, коробка, хадавоямаш кадаги беҳтарин. дастроҳшам мегӯяд мефурӯшед бо нархи 27000 сомонӣ бо одамоне ки наличӣ харда арзонтарам мешавад. ин мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта 27 бо арзонтар мекунад. рақамошон мегафон аст, ба кадоми шумо ки лозима маромад занг занед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст ВАЗ 2110 аст ки соли барои 1999 бензинга сардаш кор мекунад. абё мотораш 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахадуа. хай камкам бамперош дай хеҷошда хеле камкам кор дорад дӯстони азиз, неки мошинча мегӯяд бениҳоят арзона ва дар нарх зиёдтиш кати арзандаи обшим нахадуа. балон ҳолати кори средни балон ва краскаш аз худаш, фақат бамперош камтар аз худ, салоншам тоза, балон ҳолати кори обшим дискави худаш. дастроҳшам мегӯяд мефурӯшед бо нархи 8000 сомонӣ ки бо ҳамира
ягон сум арзон мекунанд ва ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. дӯстони азиз, кадомтон ки мехаҳед рақамҳои телефоншон ҳамин аз соҳиби ҳамин мошин дар поини нав видео мегатиселай 929 навистага астад. кадоме ки дар ҳамон территорияи хуҷанд бошад ки рафта тонагар мошинча 8000 сомонӣ ҳашта бо арзонтара мекунанд. ихе нархуда редки хали мошин меғалтанд ки хай камтар меличовка опши расход дорад. бештар маълумотои пурра аз соҳибашон марамад. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ астад. дӯстон, Daewoo Nexi астад ки бо нархҳои арзон. соли 46-1996 астад ки сӯзишвориаш бензини холия газ надорад. объём мотораш 1.6 литра, коробка механика. сайзтани мошин дӯстони азиз нахаду беҳтарин. мотор мегӯяд 100% мегӯяд мисли соат кор мекунад ва не ки камтар мегӯяд мотораш дуд мекунад. мегӯяд пешакӣ яъне камбудиша гуфтеса мотор мегӯяд камтар дуд мекунад. коробкааш 100% хаддавои кадагӣ ҳуҷҷатош бучдага электропакет ҳарчи хеле гуфтам хаддавои балон ҳолати коридае. салоншам тоза раднои краска главни ами моторша дудкиниша хай расходша мекинен. то қад суми холӣ дар кора мегӯяд умуман алиш намешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри турсунзода регарда ва фурохта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ ки дӯстони азиз боз ҳамирам камтар дига арзон мекунад. мошин хай камтар меличовка расход дорад. мотор дуд мекунад. ман намедонам ира чанд қадр расход мекунен. камтар мега дуд дорад. не ки нархи мошин бениҳоят арзон 7000 сомонӣ аст ки ихе нархода редки Daewoo Nexi меоин. хоб ҳаста рақамошон мегафон кор мекунад. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад барои харидан дар комментария нависен. мо ҷудо карда пешкаштон мекунем дар видеои оянда. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали чунин мошинҳои фурӯшии хонаҳо, заминҳо, мисол квартира чӣ намуди реклама дошта бошен, марҳамат сурат маълумот шуда кунед, фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамхал мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.